софия ҳоҷипантели як модели 22 солаи амрикоӣ аст. бо ин ки кори моделӣ дар ҷаҳони ғарб дигар маъмулӣ шудааст, исми София ба хотири абрӯвони ғайри муқаррарияш вирди забонҳо шуд. духтари шаҳлочашми зардинамӯй бо абрӯвони пайваставу сермӯ ва хеле барҷасташ ҷалби таваҷҷӯҳ мекунад. худи София мегӯяд ҳамеша мехост дигар бошад ва дар хотири тамошобини аксу наворҳояш бимонад. бо ҳамин мақсад ҳам қарор кард ки ҷаҳони мудро ба чолиш кашида дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷунбишеро бо хэштеги юнибраф ё абрӯвони пайваста ба роҳ монд. ҳамон лаҳза ки тамошобин ба имиҷи модели ҷавон таваҷҷӯҳ кард, дар они воҳид садои тарафдору мухолифон баланд шуд. бисёр шориҳон зери аксҳои ӯ як аҷӯза, фу, як зани баднамуд, шахсе ки маро тарсонд навиштанд, вале зоҳиран софия ҳоҷипантели аз ин назарҳо нирӯи бештар мегирад. ҳар субҳ шарҳҳои хеле даҳшатнокро мехонам, вале дар асл ҳамаи ин назарҳо маро бештар ташвиқ мекунад ки ҳамин тафовути худро ҳифз кунам. аз сӯи дигар ман бо ин корам дидам ки афроди муҳофизакорро ба ҷунбиш овардам ва ҳамин ҳолати назорат аз болои онҳо барои ман хеле муҳим аст. вале дар миёни вокунишҳои дигар афроди зиёде ҳастанд ки аз ӯ ҷонибдорӣ ҳам мекунанд. софия ҳоҷипантели бовар дорад ки шабакаҳои иҷтимоӣ барои муваффақияти инсон аз ҷумла дар эътимод ба нафс хеле кӯмак мекунанд. бархе ҷонибдорони ин духтар мегӯянд воқеан ҳам солҳои охир ҷаҳони муд бо суръат пеш меравад, тағйир меёбад ва дар талоши зебоиву беҳамтоӣ бисёриҳо тавассути амалиёти ҷарроҳӣ, тату ё холкӯбӣ ба таҳриру тағйири куллии чеҳраи худ даст мезананд. мунаққидони ин ҷараёнҳо мегӯянд талоши бисёр занон ба таҳрири симои худ аз ноқаноатмандии ботинӣ ва нодида гирифтани арзишҳои аз ин баландтари маънавӣ дар зиндагӣ маншаъ мегирад.